ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи тиловати ахборо бо хабару гузоришҳо манзури шумо менамоем. соҳиби истиқлолии кишвар барои мардуми шарафманди тоҷикистон рӯйдоди муҳими таърихӣ ва дастоварди бузург аст. дар ин замина барои зиндагии шоиста тамоми имкониятҳо фароҳам шуда, мардум барои амалинамоии ҳадафҳои созандагию бунёдкорӣ гомҳои устувор медиҳанд. истиқлол воҷаи муқаддасест ки дарки он моро ба худшиносиву худогоҳии миллӣ водор мекунад. мо замоне ба ин муқаддасоти гаронарзиш арҷ мегузорем ки вақти худро мешиносем. маҳз истиқлоли давлатӣ ва сиёсати созандаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон буд ки тоҷикистони муқаддас ба дастовардҳои чашмрас ноил гардид. воқеан ҳам боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз шаҳри азизамон шаҳри Душанбе ба яке аз шаҳрҳои беҳтарини Гулгулшон табдил ёфтааст. имрӯз месазад гуфт ки ҳар як тинҷию оромӣ, сулҳу субот ин дастовардҳое ки дар ватани азизамон ҳукмфармост сарчашма мегирад аз истиқлолият. албатта истиқлолият барои мо имрӯз пеш аз ҳама тинҷӣ, амонӣ, сулҳу суботро дод. истиқлолият барои мо он дод ки имрӯз мардуми шариф тоҷикистон бо як эҳсоси баланди ватандӯстона баҳри ободию шукуфоии ватани азизамон саҳми беназири худро мегузорад. ҳар як кадоми ин ободиҳову шукуфоиҳо сарчашма мегирад аз истиқлолият. хуб албатта дигар масъалаи муҳим ин аст ки мо ҳар як кадоми мо шумо шоҳиди он будем ки чанд рӯз пеш сарони давлатҳои ҳамсоя ба ҷумҳурии тоҷикистон махсусан ба шаҳри хуҷанди бостонӣ ташриф оварданд ва ҷашни байналмилалии наврӯз ки аз қадимулайём ҷашни мардумӣ, ҷашни тамаддуну фарҳанги тоҷикон ба шумор мерафт, таҷлил карда шуд ва дар ин ҷо сарони давлатҳо тамаддуну фарҳанги ҳар як анамин давлатҳои ҳамсоя намоиш дода шуд ва дар ин ҷо дӯстиву бародарии давлатҳо баро монда шуд. воқеан ҳам ин миллати тоҷик миллати китобхон бо фарҳанг, тамаддунсоз, тамаддунофар аст ва имрӯз тамоми мардуми кишвар бо як сарбаландӣ, бо як зебопарастӣ барои боз ҳам зебо гардондани ватани азизамон дар арсаи байналмилалӣ саҳми беназири худро мегузоранд. имрӯз бо ташаббус ва хизматҳои созандаву бунёдкоронаи пешвои миллат дар шаҳри азизамон мушоҳида мегардад ки чӣ қадар як биноҳои боҳашамату замонавӣ мавриди истифода қарор дода шуданд, махсусан муассисаҳои мактабӣ, муассисаҳои томактабӣ ки ҳама ин сарчашма мегирад аз истиқлолият, аз шукуфоӣ, аз тинҷиву оромии ватани азизамон. истиқлоли давлатӣ ва ҷавонони кишвар имкони фароҳе барои расидан ба ҳадафҳои созанда, илмомӯзӣ ва рушди нерӯи зеҳнӣ фароҳам сохт, то ин қишри фаъоли ҷомеа бо ғояҳои худ дар пешрафти давлати соҳиб истиқлоламон саҳмгузор бошанд. воқеан рушди ҷомеа, пешрафти давлату миллат тавассути донишу заковат ва талошҳои пайгирона таъмин карда мешавад ки дар ин раванд саҳми ҷавонон басоназаррас мебошад. мо ҷавонон ҳамчун пайравони воқеи пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон кӯшиш менамоем ки бо иҷрои рисолати фарзандии худ дар пешрафти давлати соҳиб истиқлоламон ва дар раванди татбиқи ҳадафҳои калидии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳм мегузорем. Шаҳзодии Дибек, мақсади мақсад, ахбор. дар ноҳияи ҷайҳун аз 504 иншооти ба нақша гирифта шуда бахшида ба таҷлили ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ то имрӯз бунёди 50% иншоот ба итмом расонида шудааст. бо ин мақсад корҳои созандагӣ дар ин минтақаи кишвар вусъати тоза пайдо карда, ҷараёни корҳои ободонӣ зери назорати ҳолдонҳои соҳа қарор доранд. шарҳи бештар дар гузориши Самандаршоев ва Искандари Саид. рӯз то рӯз ободу зебо гардидани кӯчаву маҳал ва қомат афрохтани бинову иншооти гуногун таъйинот дар ноҳияи ҷайҳун аз ҳисси баланди ободкоронаи сокинонаш дарак медиҳад. ҳоло дар ноҳия бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва саҳми сокинону соҳибкорон сохтмони биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, марказҳои савдову хизматрасонӣ ва бунёди муассисаҳои нави таълимиву симхонаҳои иловагӣ бо маром идома дошта, ҳадаф ба он равона гардидааст ки ҷашни пурифтихори миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатиро дар сатҳи баланд ва бо дастовардҳои назаррас истиқбол намоянд. баҳри фароҳамсозии шароити кору фаъолият зери сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакат хоса пешвои миллат дар доираи таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бинои нави кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳун бунёд ёфта истодааст ки тӯҳфаи арзишманде баҳри кормандон арзёбӣ мегардад.
барои сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳун 504 бинои иншоотро мо ба нақша гирифтем ки аз ин 250 таи он сохта ба истифода додааст ки аллакай 52-53% корро ташкил медиҳад. имрӯз чароғон намудани байни деҳаҳо бисёр бомаърум идома дорад ва роҳҳои байни деҳаҳо низ асфалтпӯш карда шуда истоданд ва сафҳолакпӯш намудани ҳудуди ноҳия ва инчунин шаҳрак аллакай ба анҷом расид. корҳо дар ин самт боз идома доранд. таълиму тарбияи насли наврас таҳти таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати кишвар қарор гирифта дар ин замина дар ҳудуди ноҳия якчанд муассисаву синфхонаҳои иловагӣ бунёд мегардад ки баҳри хонандагон заминаи хубе барои донишандӯзии онҳо фароҳам мегардад. бо назардошти таъмини пурраи ҷойи нишаст дар назди муассисаи таълимии рақами 1 ноҳия бинои нави иловагӣ иборат аз 10 синфхонаи таълимӣ сохтмонаш идома дошта то оғози соли таҳсили 2025-2026 пурра мавриди истифода қарор хоҳад гирифт. дар ин радиф дар заминаи муассисаи таълимии рақами 17 ноҳия бинои нави замонавӣ бо назардошти шароити муосир бунёд ёфта истодааст ки ин ҳам ба хотири беҳбуд бахшидани сифати таълими муҳассилин равона мегардад. бинои тозабунёд аз 17 синфхона, китобхона ва толори хуниш ба инобат гирифта шуда бо ба истифода қарор гирифтани он барои 320 нафар хонанда ҷойи нишаст муҳайё мегардад. ба хотири фароҳам овардани ҷойи нишаст барои хонандагони мактаби рақами 17 шаҳраки дӯстии ноҳияи ҷайҳун дастури иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дирексияи сохтмонии иншоотҳои ҳукуматӣ мактаби иловагӣ ба ин мактаби рақами 17 сохтмони нав ба нақша гирифтанд ки он барои боз ҳам беҳтар кардани сифати таълими тарбия дар ноҳия нақши муҳим дорад. мактаб дорои 17 синфхона буда аз он 6 та синфонааш барои ҳунаромӯзӣ ва озмоишҳои фанҳои физикаву химия ва биология буда 11 синфонаи дигар таълим мебошад. он барои 320 нафар хонанда ба ҳисоб гирифта шудааст. соҳибкорони ноҳия дар корҳои ободонӣ саҳми арзанда дошта дар баробари бунёди роҳу пулҳо дигар иншооти зарурии хоҷагии халқ нақши муҳим мегузоранд. ҷиҳати таъмини сокинон бо манзили зист дар маркази ноҳия биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ марҳила ба марҳила бунёд мегардад ки барои беҳтар намудани сатҳи рӯзгори сокинон мусоидат менамояд. айни замон корҳои сохтмонӣ дар бинои баландошёнаи истиқоматӣ бо маром идома дошта давоми соли ҷорӣ мавриди истифодаи умум қарор хоҳад гирифт. анҷоми ин ҳама иқдомҳои созанда ки баҳри сазовор истиқбол гирифтани ҷашни бошукӯҳи миллӣ ба нақша гирифта шудааст аз сиёсати халқпарваронаи пешвои муаззами миллат сарчашма гирифта имрӯзҳо ҳар як сокини мамлакатро баҳри дӯст доштани ватан ва ободу зебо гардонидани он раҳнамун месозад. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи ҷайҳун, ахбор. дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Конибодом корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. то имрӯз бештар тадбирҳои созандагӣ ба ифтихори ин ҷашни бузурги миллӣ анҷом ёфта, дар боқимонда кор бо ҳавсалаи тоза ҷараён дорад. гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбон Қурбонов. дар доираи тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқ ба нақшаи чорабиниҳои ҷашнии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Конибодом бояд сохтмон аз навсозӣ ва таъмиру тармими зиёда 700 адад иншооти муҳими дорои аҳамияти иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангӣ анҷом бигиранд. дар раванди ин бунёдкориҳо сохтмони бинои маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар шаҳр низ бо маром ҷараён дорад. бинои маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ бо маблағгузории кумитаи бехатарии озуқаворӣ бунёд шуда дар он барои фаъолияти мутахассисон шароити мусоид муҳайё карда мешавад. дар шаҳри Конибодом бинои нави маркази таъминот ва ташхиси бехатари озуқаворӣ бунёд шуда истодааст. бинои мазкур аз 3 ошона иборат буда, якум ошона аз ташхисгоҳ иборат мебошад. дуюм ошона бошад барои кормандони худи маркази таъминоти бехатари озуқаворӣ бунёд шуда истодааст. сохтмони бинои марказ ки аз 3 ошона иборат мебошад соли 2022 оғоз гардида тибқи нақша бояд соли 2026 ба анҷом расонида шавад.
вале бинокорони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди кафолати муъминобод ки пудратчии асосии лоиҳа маҳсуб меёбад тасмим гирифтанд ки бо анҷоми босифати корҳои сохтмонӣ биноро то охири соли равон мавриди истифода қарор диҳанд. бо ин мақсад ҳамарӯза дар инҷо 15-20 нафар бинокорон ба корҳои рангубор пардозгарӣ ва ободонӣ машғуланд. бунёди маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар шаҳр барои фароҳамсохти шароитҳои мусоиди кору фаъолияти мутахассисон мусоидат намуда бинои хуштару замонавии марказ ҳусни физои шаҳр хоҳад гардид. собир аюбӣ, саҳбон қурбонов, шаҳри конибодом, ахбор. деҳқонони ноҳияи 5 ҳамасола бо истифода аз таҷрибаи андӯхта ба гирифтани ҳосили дилхоҳи маҳсулот ноил мегарданд. имсол низ киштаҳои деҳқонон нашъунамои хуб гирифта дар таъмини бозори мамлакат мусоидат хоҳад кард. тафсилоти бештар дар гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид. чунин нашъунамо ва фаровонии ҳосили пиёз дар ноҳияи 5 аз риояи баланди агротехникаи кишту парвариш дарак медиҳад. тибқи нақша имсол дар ноҳия дар масоҳати 340 гектар кишти пиёзи барвақтӣ гузарониданд. тавре мушоҳида мешавад ҳоло ҳосили пиёз хуб аст, қариб ки пухта расидааст. масъулин ният доранд ҳосили онро рӯзҳои наздик ҷамъоварӣ ва пешкаши бозорҳои мамлакат гардонанд. кишоварзони ноҳияи 5 яке аз аввалинҳо шуда пиёзи барвақтиро истеҳсол ва баробари таъмини талаботи бозорҳои ватанӣ ҳамзамон ба хориҷи мамлакат низ содирот менамоянд ки ин омил боиси бештар фоида ба даст овардани онҳо мегардад. инро ба назар гирифта деҳқонон ин мавсим дар майдони 340 гектар замин пиёзи барвақтӣ кишт намуданд ки айни замон аксари он дар ҳоли расидан қарор дорад. طبق دورنما در میدان 340 گکتار پیوزی بر وقتی کش نمودیم که امسال با محنت اهلانه دهقانان قریب که پیوز پخته رسیده شده است. یک تقریبا 15 تا 20 پس پیشنهاد بازارهای ناحیه میگردد. مقصد اساسی پروژه‌های دهقانی هم این تامین امنیت عضوقواری ناحیه و بیرون از ناحیه میباشد. табиату хоки зархези ноҳияи 5 баҳри фаровонҳосилии тамоми маҳсулоти кишоварзӣ мусоид буда сокинон аз ин имконот ба таври васеъ истифода карда дар ҳамкорӣ бо мутахассисони соҳа ва пеш гирифтани роҳу усулҳои муосири кишту парвариши зироати гуногун нишондодҳои истеҳсолиро афзун менамоянд. мо ҳозир дар ҳудуди ҷамоати диҳоти кабуд сайфдин дар диҳаи Фарғона қарор дорем. дар тавозуи ҷамоат 7722 гектар аст ки 2495 гектари онро заминҳои корамёбӣ дар бар мегиранд ва инчунин дар диҳаи Фарғона ки мо ҳозир қарор дорем 74 гектар замин дар тавозуи худдорон ин самти сабзаводкорӣ картошка парварӣ ва шумо имрӯз шоҳиди ҳол ҳастем ки деҳқонҳо хуб меҳнат карданд ва ман бо итминони комил гуфта метавонам ки ба меҳнати хоҷагиҳои деҳқони ҷамоати диҳоти кабуд сайфдин мо метавонем чӣ бозори дохилии ноҳия ва ҷумҳуриро бо маҳсулоти пиёз картошка таъмин намоем, чунки ҳозир хеле ки ҳосилнокиро дар ҳамбастагӣ дидем қариб 60-65 тонн аз як гектар пиёз мо гирифта метавонем. дар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоати деҳоти ба номи Кабуд Сайфиддинови ноҳия мушоҳида гардид ки деҳқонон нисбат ба замин дилгармии зиёд дошта ҳар қитъаи онро пурмаҳсул ба кор мебаранд. тавре иброз шуд бо таҷдиди хоҷагиҳои деҳқонӣ сол то сол сатҳи рӯзгори аҳли заҳмат беҳтар гашта дар ин замина бо истеҳсоли маҳсулоти фаровону хушсифат бозорҳои мамлакат ғанӣ гардидааст. сабаб ва омилҳо барвақта расидани пиёз дар он аст ки имсол боду ҳаво хуб омад нисбати соли гузашта ва рӯз ба рӯз сол ба сол хоҷагиҳои деҳқонӣ бо кӯшиш мекунанд ки мисол тухмиҳои хушсифат истифода баранд, технологияи замонавии қадим мисол кадом намуди доруҳоро истифода баранд. ҳамин ба он оварда расонд ки имрӯз хоҷагиҳои деҳқонии мо аз заминҳои худ ҳосили хуб мегиранд ва фоидаи нағз мебинанд. имрӯзҳо охирин марҳилаи ғизодиҳӣ ва обмонии пиёз дар ноҳия ҷараён дошта деҳқонон мақсад доранд то охири моҳи равон ба ҷамъоварии он оғоз бахшанд то сокинони мамлакатро бо ин намуди маҳсулоти тару тозаи барвақтӣ таъмин созанд. Самандар Шоев, Искандари Саид, ноҳияи 5, ахбор.
در ناحیه لخش امسال میدان زمین‌های باغات وسیع می‌گردد. با این مقصد در همه شکل‌های ساختاری کشاورزی اوید به پرورش و تازه‌کنی و پیوند و چگونه پوشیدن زرخیمیکات‌ها در سمت باغ تاکزار سمینار مشورتی آموزشی برگزار گردید. ادامه مطلب در گزارش خبرنگاران ما از ناحیه لخش. در نتیجه زحمت‌های صافدلانه خواجگیداران، حجم استحصال محصولات کشاورزی سال به سال زیاد شده، صدها هزار تن میوه و سبزیجات و میوه خشک از لحاظ اکولوژی تازه تاجیکستان و کشورهای خارجی صادرات شده است. در ناحیه لخش نیز به ساحه باغداری توجه مخصوص ظاهر کرده می شود. با آغاز گردیدن کشت و کار بهاری با مقصد رشد ساحه و ثمرناک استفاده بر باغات بین باغ پروران سمینار مشورت گذرانیده شد. در رفت سمینار کارمندان ساحه کشاورزی ناحیه برای چگونه تازه و آزاده نگاه داشتن میدان باغها و پیوند نهالها را می آموزند و برای تقویت این ساحه سردرآمد و وسیع نمودن میدان باغات از تجربه پیشقدم استفاده می کنند. خواجگی نهال پروری جیمبای قمروف که سالهای زیاد با پرورش و نگاه و بین نهال‌های میوه‌دهنده فعالیت دارد، از جمهوری سربیا 12,000 نهال‌های گوناگون میوه‌دهنده خریداری نموده است که امروز انکشاف آنها خیلی خوب است. سمینار مشورت در باره بنیاد باغ، شکل دراری درختان میوه‌دهنده و درست استفاده بردن زرخیمیکات‌ها، درست شناندن درختان میوه‌دهنده در اینجا از طرف متخصصان نشان داده شنانده ایستادند. برای برقرار کردن باغ‌های میوه‌دهنده در خواجگی زیاده از 3,500 نهال‌ها تیار میباشد. من امروز زیاده از 2 هکتار باغ‌ها برقرار کرده شده ایستاده است. میدان عمومی باغات تا به امروز 5368 هکتار بوده. طبق نقشه دوام سال جاری میدان باغات به 10 هکتار رسانیده می شود. از 10 هکتار باغات به نقشه گرفته شده 5 هکتارش نو بوده، 5 هکتار دیگر باغات فرسوده شده است که دهقانان عین حال برای نو کردن آن تلاش می نمایند. تامین امنیت آذوقه‌واری و بهداشت وضع اقتصادی اهالی از رشد منتظم ساحه کشاورزی وابستگی عمیق داشته. این ساحه منبع اساسی استحصال محصولات غذایی و اشیاء صنعتی باقی میماند. همه گونه مهنت و دسترنج دهقانان و اهل مردم ناحیه لخش است که از آن دسترنج خویش بهره‌ور گردند و در ذخیره نمودن آن که در فصل زمستان و بهار هم عائله خود و هم بازار استعمالی را تامین نمایند. بختاور مهرالدین، بهرالدین اسمان‌الدین، لخش اخبار. با خاطر ترغیب و تشویق لباس ملی و در ضمیر هر یک صاحب وطن خاصه نسل جوان تربیت نمودن مهر و محبت نسبت به لباس ملی دوام چند سال است که با اقدامات کمیته کار با زنان و عائله نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تاجیکان میپوشیم برگزار میگردد. این عنعنات در ولایت مختار کوهستان بدخشان با شکل و شیوه تاجیکانه برگزار شد. گزارشی همکاران ما از ولایت مختار کوهستان بدخشان. به خاطر ترغیب و تشویق فرهنگ، احیای و معرفی لباس تاجیکانه و پیشگیری زنان و بانوان به تقلید از فرهنگ بیگانه لباس پوشی با تشبس شعبه کار با زنان و عائله مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت همایش ما تاجیکانه میپوشیم در شهر خوروغ دایر گردید. مورد به ذکر است که لباس ملی سیمای ملت و رکن فرهنگی اجدادیمان بوده، یادگاری از گذشتگان است و طول قرنها زیباییش را گم نکرده است. باعث افتخار است که از قدیم الایام گذشتگان ما با فرهنگ با مدنیت و زیبایی پرست بودند. آنها با پوشیدن لباس‌های ملی خود هم تمدن و هم فرهنگ ملت تاجیک را در تاریخ بشریت معروف و مشهور نمودند. هر یک لباسی به برنموده دختران و بانوان گواه از فرهنگ پرغناوت ملت تاجیک بود و برای منبع دور ساختن جوان دختران از فرهنگ لباس پوشی به ملت ما بیگانه زمینه واقعی میگذارد. چاره‌بینی باری دیگر نشان داد که نسل امروزه جوان دختران نسبت لباس ملی بی‌طرف نبوده، برای تشویق و ترغیب به آن سهمگذاری می‌نمایند. قید داشتند که احیای عنعنه و هنرهای ملی در محور سیاست امروزه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار داده شده. ترغیب هنرهای ملی قسمی ترکیبی تشکل حس وطن دوستی افتخار از گذشتگان میباشد. قید داشتند که ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی و گرامی داشت عنعنه و سنت‌های نیاگان برای بلند شدن هویت ملی و خودشناسی و خودآگاهی مساعدت می‌نماید. در سیمای هر یک اشتراکچی مادر و بانوی زیبای تاجیک تجسم
маълум гардид ҳар як либоси ба барнамудаи духтарону бонувон гувоҳ аз фарҳанги пурғановати миллати тоҷик буд ва барои минбаъд дур сохтани ҷавондухтарон аз фарҳанги либоспӯшӣ ба миллати мо бегона заминаи воқеӣ мегузорад. моҳираи тоҳир, муборакшои рустам, вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон. ахбор. бинандаҳои азиз, бо дигар хабару гузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи ахбор шуморо ошно месозем. саломат бошед.